маросими истиқболи расмӣ аз Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия дар қасри Миллат баргузор шуд. пас аз мулоқоти якбаяки ду президент, Владимир Путин ба Эмомалӣ Раҳмон барои саҳми бузург ва талошҳои созанда иқдомҳои пайваста дар роҳи рушду тавсеяи бесобиқаи муносибатҳои гуногун ҷабҳаи байнидавлатӣ ва дӯстии халқҳои Тоҷикистону Русия мукофоти олии он кишвар ордени Александр Невскийро супурд. дар мулоқот боздиди расмии Владимир Путин ба ҷумҳурии Тоҷикистон дар рӯзҳои таҷлил аз 25-солагии барқароршавии муносибатҳои дипломатии ду кишвар нишонаи олии таваҷҷӯҳи бесобиқаи раҳбарияти сатҳи олии ин кишвар ба дурнамои муносибатҳои неку дӯстона ва шарикии стратегӣ бо Тоҷикистон арзёбӣ гардид. душанбе ба Москав пешниҳод кард, ки ҳукми ихроҷ ва манъи вуруди шаҳрвандони Тоҷикистон аз ва ба қаламравии Русия, ки ҳуқуқвайронкунии маъмурии сабукдоранд бозбинӣ шуда ва ин тоифаи шаҳрвандон мавриди авф қарор бигиранд. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, ки дар ҳоли ҳозир 270 000 муҳоҷири кории тоҷик аз ҳаққи вуруд ба қаламрави Русия маҳруманд. пас аз анҷоми музокироти байнидавлатӣ миёни ду кишвар 6 санад дар бахшҳои кору муҳоҷират, ҳифзи муҳити зист, истифода аз энержии атомӣ, алоқаи почта, барномаи ҳамкориҳои вазоратҳои хориҷии ин ду кишвар дар соли 2017 ва ёддошти байниидорӣ оиди ҳамкориҳо дар соҳаи фарҳанг ва варзиш имзо шуданд. дар изҳороти муштараки рӯасои ҷумҳурии Тоҷикистон ва Русия низ ба такмили механизмҳои ҳуқуқии танзими муҳоҷирати меҳнатӣ, таъмини шароити мусоиди иҷтимоӣ барои муҳоҷирон, ҷалби муҳоҷирони меҳнатӣ аз Тоҷикистон барои кор дар Русия ишора шуд. масъалаи муҳоҷирати корӣ баҳс шуд. умедворем, ки пешниҳодҳои Тоҷикистон аз тарафи ҳукумати Русия дастгирӣ мешавад. дар бахши фарҳанг ва илму маориф, ҷониби Тоҷикистон хостори бунёди муассисаҳои таълимӣ, омӯзиши фарохтари забони русӣ, ҷудо кардани квотаҳои таҳсилӣ дар донишгоҳҳои Русия барои шаҳрвандони Тоҷикистон шуд. Наряду с учебой таджикской молодежи в России актуальным остается вопросы строительства. дар баробари таҳсили ҷавонон дар Русия, масъалаи бунёди мактабҳои нави таълим ба забони русӣ, таъмини онҳо бо муаллим ва матолиби дарсӣ муҳим аст. Преподавателями русского языка, учебниками и пособиями. ҳаҷми сармоягузории ин кишвар дар иқтисоди Тоҷикистон 1,7 миллиард доллар аст. Россия является ведущим инвестором в таджикскую экономику. Наши компании русия сармоягузори аслӣ дар Тоҷикистон аст. ширкатҳои мо дар Тоҷикистон 1,6 миллиард доллар сармоягузорӣ карданд. мо дар лоиҳаҳои энергетикӣ саҳм дорем. нерӯгоҳи сангтӯда 12% нерӯи барқи Тоҷикистонро тавлид мекунад, ки онро метавон ба кишварҳои дигар низ содир кард. коршиносон мегӯянд, аз ҳоло пешгӯӣ кардани тамоми назокатҳои диду боздидҳои Владимир Путин ва Эмомалӣ Раҳмон барвақт аст, чун ду раҳбар пушти дарҳои баста музокирот карданд. вале бархи таҳлилгарони бетараф ҳадс мезананд, ки сафари Путин ба Тоҷикистон ва Қазоқистону Қирғизистон бештар хусусияти рамзӣ ва сиёсӣ дорад.